ноҳияи вахш ноҳияи аграрӣ буда кишоварзону боғдорони он дар таъмини амнияти озуқхавории мамлакат арзонию фаровонии бозорҳои истеъмолӣ саҳми арзанда доранд. имрӯз раҳбарият ва мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия азм доранд ки тавассути 5 адад экскаваторҳо заҳкашу забурҳоро тоза намоянд. зина ба зина беш аз 21 000 гектар замини корами обӣ бояд ҳосилхез гардонида шавад. тибқи чорабинии тирамоҳу зимистона 2021 муаллақаи кор шурӯъ шуда истодааст. кор рафта истодааст дар ҳама самт. дар ноҳия имрӯз 5 адад экскаватор кор ва фаъолият карда истодааст. истгоҳҳои обкашӣ 90% аз таъмир бароварда шудааст. мо дар мавсими обдиҳии соли 2021 нақша дорем ки бо сари баланд ба хоҷагии деҳқонӣ оби полезиро таъмин намоем. дар ноҳияи вахш идораи давлатии обёрии мошинии ноҳияи вахш ба ноҳияҳои қубодиён, хуросон, дӯстӣ, ҷайҳун, шаҳри туз, носири хусрав, вахш, кушониён ва шаҳри леваканд хидмати таъмириро анҷом мебахшанд. 28 нафар кормандони муҳандисию техникии идораи давлатии мошинии обёрии ноҳияи вахш дар кӯшиши онанд ки сари вақт муҳаррикҳои барқӣ, таҷҳизоту агрегатҳои ирригатсиониро аз таъмири худсифат бароранд. дар ин самт қисмҳои эҳтиётиро худи идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳои зикр гардида таъмин мекунанд. то имрӯз таъмир дар ин шаҳру ноҳияҳо 80-85% таъмин шудааст. дар ноҳияи вахш 3800 гектар замин тавассути пойгоҳи обкашӣ бо оби полезӣ таъмин мегардад. дар дигар ноҳияҳо низ пойгоҳи обкашӣ ва муҳаррику иншооти обрасонӣ сари вақт ба мавсими обдиҳӣ омода мешаванд. музди меҳнати коргарон сари вақт таъмин гардида ҳавасмандии онҳо таъмин шудааст. дар идораи давлатии обёрии ноҳияи вахш мутахассисони варзида ва бо таҷриба нигоҳ дошта шудааст, зеро таҷрибаи онҳо барои имрӯз ниҳоят зарур аст. шералӣ Саид, Шӯра Саиду, Намозали Эргашев, ноҳияи вахш, Ахбор.